Ҳамдиёрони азиз, 20 августи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ҷамоат деҳоти Истиқлолӣ, ноҳияи Ҷайҳун, дар пистазори бародаромон Ҳоҷи Фаррух. Ин дарахти пистаҳои Ҳоҷи Фаррух мебошад ва ана онҷо худи Ҳоҷи Фаррух ҳастанд. Ҳозир мо пешашон мерем, дарахтҳоро навор гирифта, навор гирифта равем. Ҳоҷи бобо, ин пистаҳоро чанд вақт пас мечинед? Ният дорем 9 сентябр чиниша сар кунем. Боз аз рӯз вобаста аз пухтани мева. Боз меваи тар тайёр шуда истодааст. Тақрибан 2 ҳафта баъд мо метавонем, ки аллакай тарфурӯшия шурӯъ кунем. Аммо хушкфурӯшия вақте ки чиндему хушк кардем, баъдан, иншоалло, ки нияти фурӯш дорем. Имсол соли бастани мева нест. Гарчанде ки соли бастани мева нест, дарахтҳо моро бисёр хурсанд кардагӣ ҳастанд. Агар диққат кунед, ана ин мухчаҳо барои соли оянда бояд хуша диҳанд, яъне ки соли калона. Бале, ино ҳамашон хушаанд. Соли басташон соли оянда аст, иншоалло. Ана ин мухчаҳое ки ҳаст, диққат кунед, агар ҳама ино мухчаанд, ино барои соли оянда аст. Мана, марҳамат, бинед, ино ҳамашон ҳосили соли ояндаанд. Ана ино нукҳои ина бинед. Ҳамин нук мебандад соли оянда? Бале, нуки ина ҳам хел хушрӯ, иншоаллоҳ, мебандад, Худованд тиҳад ки. Соли оянда, агар дар назар аст, ки Худои таоло розӣ бошаду боду ҳаво мусоид биёд, агар беҳтар мебандад. Иншоаллоҳ, беҳтар мебандад. Фақат аз мо вобаста аст, ки мо зери ина бояд ки хандақ кобем, пору резем, дору резем, баъд яхоб тием, ғарқова карда яхоб тием, ки ино асосан писта оба дар зимистон мехӯрад. Тобистон гуфти, барои дастгирии тобистон фақат об додан дар кор. Агар об натиҳед, рушди дуюма бисёр заиф мекунад. Рушди дуюма заиф кард, нашъунамои дарахт ҳатман сусттар мешавад. Хай, ба ҳар ҳол, ин қатор нисбати қаторҳои дигар беҳтар обхӯрдагӣ ва ба чашм маълум аст, ки ино беҳтар ҳосил доранд. Баргошон ҳам он қадар зарари бисёр дидагӣ нест ва ҳамин мухчаҳое ки мебинед, ҳосили обхӯрдагии имсола аст. Агар ки об намехӯрд, мана ин мухчаи нуги шохча дидед, ин ҳамин хушҳо аз ҳамон нуқчае ки ҳозир шумо дида истодаед, мисли ана инҳо, ана инҳо, ино, иншоалло, ки ҳосил. Бародар Фаррух, гӯед, ки чанд маротиба ҳамина об додан дар кор? Ино пистае ки соли аввал шинонда мешавад, ниҳоли хурд, вая бояд мо ҳар ҳафта як бор об тиҳем. Вақте ки соли дуюм мешавад, 10 рӯз баъд об метиҳем, соли сеюм 15 рӯз баъд об метиҳем. Ба ҳамин хел, вақте ки ба воя мерасад, аз як моҳ то 45 рӯза як бор об додан дар кор. Аз шиддати гармо вобаста. Оба ҳатман бояд ки мо бегоҳӣ тиҳем. Ин оба бисёр дар тобистон талаб намекунад. Як бор об гузарад, кифоят аст, барое ки агар ки тобистон об ҳавз монад, кулча кулча шавад, рутубати ҳамон дарахта хушк карданаш мумкин ва инчунин ба реша агар ки ҳаво нафас накашад, инчунин дарахт хушк мешавад, дарахти калон ҳатто хушк мешавад. Хушк мешавад. Шумо ҳамин пистаҳоро, ғарқи писта аст, ҳамин сол ягон маротиба ягон дору задед баргашро? Не, мо бояд мезадему, назадем. Агар касал шавад, чӣ касало мешавад асосан? Асосан касале ки бисёри бисёр ниҳола зарар метиҳад, шакарак мебошад. Шакарак. Шакарак, шира. Вай куштанаш осон аст? Вай куштанаш осон аст, не ки як ҳолате, агар ки мо дарёб накунем, куштанаша беаҳамият монем, ҳавай мухчае ки, мана ин мухчаое ки соли оянда бояд ки ҳосил тиҳанд, шираи ҳамина ҷапида гирифта, ҳамина аз ҳосил боз мемонад. Яъне ки вақте мухча мурд, дигар ҳосил намешавад соли оянда. Як саволи дигар: дар заминаҳои мана хел боғҳо хубтар мешавад ё ки дар теппаҳо нақстар мешавад? Баландиҳо беҳтариш ҳамин аст, ки яке аз беҳбудиёш ҳамин аст, ки мӯъҷиза аст, ин хунук намезанад. Намезанад. Шира чӣ? Шира камтар мезанад. Камтар мезанад. Шамол ки ҳаст, камтар мезанад. Мо дар биёбон кор мекунем. Ин минтақаи мо паст аст, 390 то 390 метр аз сатҳи баҳр, аз 310 то 390. Инҷа зимистон акун то ҳозира мо камтар ба шиддати сармо рӯбарӯ шудагӣ. Не ки агар баъди Наврӯз ҳарорат аз сифр поён шавад, ҳатман хунук мезанад баъди Наврӯз. Баъди Наврӯз, баъд Наврӯз акун нол кам мешавад. Кам мешавад. Шумо чанд ба чанд шинондагӣ дар ҳамин боғатон? Дар ин боғ мо 3 ба 6 шинондагӣ ҳастем. 3 ба 6. Байни ниҳоло 3 метр, байни қаторҳо 6 метр. Аммо тавсия метиҳем, ки байни қаторҳо 7 метр шинонем беҳтар, зеро ки Писта ин дарахт нест, балки бутта аст. Бутта аст. Ҳаракат мекунад, ки ба атроф ҳаракат кунад ва боло камтар ҳаракат дорад. Мо шохҳои поёнаша ҳар сол кам карда, тоза карда, шохҳои болоша мемонем, ки баланд шавад, боло бирояд, инкишоф ёбад. Аз ҳисобе ки дар зери дарахтҳо бояд ки трактор кор кунад, одамо кор кунанд, аз ҳамин ҳисоб мо бояд ки ниҳола ба боло рушд карданаша мусоидат кунем. Акнун ба навҷавонҳо чӣ мегӯед? Ба навҷавонҳо мегӯем: кӯшиш кунед, боғпарварӣ кунед, ниҳолпарварӣ кунед, вақти худро беҳуда сарф накунед. Ҳар рӯз ин як махлуқи алоҳида аст, бар намегардад. Ҳар рӯзеро ки бой додед, дигар дар намеёбед. Ҳарчи бештар, ҳарчи тезтар агар ки ба корҳои фоиданок даст занед, ҳамон қадар бо пештар меравад, беҳтар мешавад. Бояд борги такрорам шавад: ниҳоли пайвандӣ хубтар шинонем тезтар ё ки бепайванд шинонем? Албатта, пайвандӣ, зеро ки аз ҳама қимат вақт аст. Вақт аст. Мо чор тангая агар ки сарфакорӣ кунему сарф накунем, гӯем ки мо ниҳоли бепайванд мешинонем, се-чор муаммо дорад. Якум муаммо он ки оё вай дона рушд мекунад ё намекунад, барое ки дар табиат душмани зиёд дорад. Аз лиҳози мушам мехӯрад, мурчаям, кирмам, рӯбоҳам, то вай рушд мекунад, ки як соли шумо аллакай ҳадар мешавад. Баъд дуюм ҳолат ин аст, ки ман ҳозир гуфтам шумо, мо ниҳолҳои яксола пайванд кардем, муваффақ нашудем, аз лиҳозе ки решашон заифтар буд, шира пур карда натонистанд. Як гирифтан, сабз шудану баъд хушк шуданд. Ин дуюм ҳолате ки вақта бой метиҳем. Ва албатта ки пистаи пайвандкардагӣ бояд агар ки шинонем, медонем ки кадом зота мешинонем. Албатта, пистаи пайвандкардагӣ беҳтар аст. Акнун барои навҷавонон, барои халқи тоҷик як дуо тиҳед, ки ҳамаи мо аз паси меҳнати ҳалол шавем, аз паси, яъне ки гуфтани ҳастам, ки фоидаи нағз мебиёрад. Иншолло. Фоидаи хуб мебиёрад писта. Як дуо тиҳед. Шумо дуо кунед. Не, шумо дуо кунед, не. إله آمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Парвардигоро, банданавозо, меҳрубоно, бар ризқу рӯзии ҳалоли мо баракати зиёд бидеҳ. Ё Аллоҳ, ризқи моро аз роҳи ҳалол зиёда гардон ва дар роҳи ҳалол сарф карданша насиби рӯзӣ бигардон. Оқибати моро ба хайр кун, эмон ба саломат барем. اللهم صل على محمد وآل محمد ولله الحمد برحمتك يا أرحم. Аллоҳу акбар! Ҳамдиёрони азиз! Обод бошед, раҳмати калон. Раҳмат, хуш омадед ба гурӯҳ мо. Ҳамдиёрони азиз, ба Ҳоҷи Бобо як шумоам дуо кунед. Раҳмат.